ассалому алайкум дӯстону ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. номерои ҳар як хонафурӯша мо дар рости худаш мебарем бо ҳарфҳои зард. дар ҳамин давоми видео номерои хонафурӯша ҳар як кадомашон бо ҳарфҳои зард нависта кардем ва шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен, ки замин, квартира хоҳем ки реклама монанда, ина рақамҳои барои реклама кардан дар рӯи видео 885 12 ин номер фақат барои реклама кардан. мақсад шумо дар ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошина, ягон техника, компания, аппарата марамат рӯй кунем, мо рекламада мемонем. хоб дар имза қабул кардем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухта, шаҳри Дӯстони азиз Рӯдакӣ, территорияи Кӯлоб, Восе, Фархор, Турсунзода, ноҳияи Ёвон ва дигар тарафот. Дӯстони азиз, нархҳо сар мешаванд аз 45000 сомонӣ. касе ки мисол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошад, маромад на рақамҳо 2400 ватсап шукода рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва курси имрӯза бошад 118 сомону 50 дирам. ва шахсоне ки мисол хона харен, замин харен, квартира харен, танҳо дар комментария бинависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин дар кор ҳастем. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо мақсад ки ҷудо карда пешкаш мекунем. пеши навора сар кардан я лайки разанем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳо фурӯшӣ. дӯстони азиз, марамат рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки сирочинаи хона қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Гулшанобод. дӯстони азиз, хона проектҳои нав бо ғишти пухта. ноҳияи Восе, деҳаи Гулшанобод, пеши мактаб, магазинамаш дар пешаш. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад. дӯстони азиз, ки об дорад, свеча мегзаронем. гирди хона полни худ вакурок бо сменблокати маҳкамае. 3 дар хонаи калон, 1 калидор, 1 баня дар дуруни хона. дӯстони азиз, ва дуруни хонаро перегородкаш ҳамашон бо пеноблок кардагӣ ки мисол ки зурае. гирди хона маҳкам, калидор, баня дуруша. дӯстони азиз, гирдаш маҳкам ва хона ҳамвор, хона бо ғишти ҳамаш пухта карда, проектҳои нав карда, байнаш бо хеле угулҳои хона, хеле проектҳои нав, арматури ва чӣ карда стумҳои бақувват кардагие. дӯстони азиз, наздашда мақсад ки масҷид, мактаб, ҳамин хел чизҳои лозимӣ ҳаст ва хона дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 150000 сомонӣ, ки боз камтар муомила мешавад. 150000 аст, боз муомила мешавад. якумаш рақамҳои дастӣ, рақамҳои Тоҷикистон, ахираш 20 кор мекунад. дуюмашам рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 5177. ишта имо, ватсап пайваст дорад. байни хонаҳо перегородкаш бо пеноблокати мактаб, магазинамаш наздик даем. хоб дӯстони азиз, оиди ҳамин хона шумо ягон маълумотои бештар хоҳед, агар зудтар, агар ки мисол фаҳмидан хоҳем бо зиёдтарак, промои дар рақамҳошон занг заред, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. хона расходи калон кардагием, проектҳои бо ғишти пухта кардагием. марамат бо вақти шумо мегӯям, метавонед ки занг занед. ва кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ дорад, ё ки замин, квартира, мошин, ягон техника, марамат дар рақамҳои 885 12 20 рӯй кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки будутага хонаи временка дорад. обшим 6 дар хона, 4 дар хонаи калон, 2 хонаи временка. дӯстони азиз, об свет дорад. 1 калидори калон, гирди хона полни худ маҳкам, давроза часпондагӣ, ҷои гараҷи барои мошин кардагӣ, ҳезулхона, хоб дегдонхона. дӯстони азиз, кухни, 2 хона дигар временка, дарахтони мевадиҳанда, гирди хона полни худ маҳкам. наздикӣ пеши хона масҷид 150-100 метр то масҷид аст, мактаб наздик аст ва 20 метр магазин аст. дӯстони азиз, инчунин ҳуҷҷатҳои хонаҳо 90% тайёр аст. пеши хона карди таксиам мегзарад, таксиам наздик аст. дӯстони азиз, хоб хона мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 150000 сомонӣ. хонаҳо ҳамаш қатъи временкош 6 дар хона, тақрибан 1-4-3 дар хонаш уже ремонт кардагӣ, дигарош ремонт дорад, средняе. хоб 150000 аст, боз муомила дорад. заминш замини кушодаe 10 сотиқае ки нақшам арзона ва 90% ҳуҷҷатош тайёр астае. хоб дӯстони азиз, промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмида шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва обам дорад. дӯстони азиз, ноҳияи Данғара, деҳаи 400 пеши мактаб, масҷид, таксиҳо ва магазин пешиштае. ягон саволтон бошад, марамат шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метавонам ва арзона мекунам, метавонед ҳозир занг занед.
мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. Аппарати собунбурорӣ ҳастай баъдон ки срочный комплекти аппарати собун мебурвардагӣ ҳастай навай мегӯяд соҳибаш идеалняй срочно мегӯяд фурӯхта мешавад. Аппарат комплекти дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархаш мегӯяд 12000 сомон ҳастай. Бо мегӯяд арзон мешавад ва алишам мешавад ба мошинкати. Ягон мошини майдан боша алишам мешавад метавонед ки вариантона пешкаш кунед. Аппарат қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз. Ҳамагӣ 12000 сомон ҳастай. Боз муомила дорад. Парамои рақамҳои Вавилони ҳисобшуна 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Як бизнеси тайёр ҳастай ки нақшам арзон мондаги навай мегӯяд комплектай бо мегӯяд муомила мекунем алишам ба мошин мешавад. خب چون از خیلی در روز میگه 24 فبرور میگه با همش با شما فهمیده میتونید که دوتون اگر معلومات ایلاگی خوین اگر شما زنگ بزنید با شما فهمیده میتونید و علیشان با لوگوی مارک ماشین میتونید پیشکش کنین میشود. مرا دیگه معلومات عینی پورا از رقم‌های پویم بده. میگذاریم با چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نزدیک حولگی هستی که سرچنای خانه کاتج دوشان هستی که قرار دارد در شهر دوشنبه نوحیه فیردوسی پایین کاروان محله چیمتپا. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастай ки бо ремонтҳои замонавӣ. Хона бо об сувои таъмин ҳастай. дӯстони азиз ҳоҷатхона ба ният дуруд ҳастай. ҳам дар берун ҳам дар берун ҳастай. ҳам дуруда ҳам дар берун ҳастай. ҳам боло ҳам так доштем. гирди хона полни хуб маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндаи катӣ. хона мегӯяд дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 640,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. ай бозор, мактаб, мағоза ҳама чизи лозимӣ дар пешаи хона ҷои беҳтарин дай обсвои доимӣ ай. ҳоҷатхона ҳам дар поён аст ҳам дар боло аст дӯстони азиз. ҳамагӣ нархи хона 640,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мекунед ҳоҷатош 100% ай. خب اوید هم خونه شما اگه معلومات زیادتر خواهید اگر فهمیدن پراموی رقم‌های وایلون حسابشون کار میکنن و در رقم‌هاشون واتساپ هم دارن. کسی که میخره سون از مرا زنگ زنه معلومات گیرد نویه فیداسی پوینی کارو محله چیمتپا. خونه خیلی دست چخل که فاصله ترمیس همه چی دارد. خونه دوشونه کاتج بهترین جدا و ремонтҳои замонави нашам нархи қимат нест. марамат бисёри баъд мақсад гап намезанем кадом дар ки мақбул ҳастай марамат занг занед лайкро разен навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон қарор дорад дар ноҳияи восеъ дар деҳаи кафтархона ҷамоати худоё раҷабов қариби мақсад ки шоҳроҳи шаҳри Кӯлоб мешавад. дӯстони азиз ҳамин хеле наистиян 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дӯстони азиз 3 та хонаи коробка дорад. як оғули дуйташа дорад. 3 дар хонаи коробкаи болош нопӯшонда ва замини ҳамвор гидаш маҳкам ҷамоати худоё раҷабов дӯстони азиз наздикии шаҳри Кӯлоб дорад. нақша мегӯяд 99000 сомон мондиян соҳибшон бо мегӯяд ҳамира арзон мекунем ва рақамҳошон аст рақамҳои мегафон рақамҳои ватсапшонай. оиди ҳамин хона дӯстони аз шумо агар маълумот хоҳед агар фаҳмида шумо занг занед хонае ки мақсади болош нопӯшонда дӯстони аз оғули замонавӣ кардагӣ ва хонаи нопӯшонда. қайсе дар як хона кухони калидош мегӯяд қади банияш дуруст ай. марамат дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳои пурра гирӣ. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пушти бозори сомонӣ гуфтагӣ ҳастай. соҳибшон маълумот пурраша бо худтон мегирем. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хонаи калон кардагӣ ҳастай ки обсвои дӯстони азиз дорад. гирди хона маҳкам. нархи хонаро мегӯяд 300,000 сомон гуфтесиян бо мегӯяд муомила дорад. хоб рақамҳои дастишона рақамҳои дӯстони азиз мегафона ватсапшона метавонед ки маълумотҳои пурраша гиред. нархи хона ҳамагӣ 300,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила дорад. хай маълумоти пурраша нагуфтам. оиди хона агар шумо хоҳед ки маълумотҳои зиёдтарак фақат занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам барои ки маълумоташо пурра нагуфтам. ва шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен ё квартира замин мошин хоҳед ки реклама намуданда марамат дар рақамҳои 885 1225 боло даста рӯй кунем сурат маълумотшо мо реклама мекунем. лайкро разен навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри душанбе дар гипраземда. духонага квартира ҳастай ки дар сеи мошина қарор дорад 47 квадрати метрае ки бо об светаш таъмин ҳастай. ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ҳама чӣ дорад. обшим ҳамин квартира бо ҳамаи лавозимоташ мегӯяд фурӯхта мешавад. ремонтшам замонавӣ созай. сона дар дунёи хона чӣ ҳастай номбар кардагӣ нест. хай чизе ки худод дидесен ҳамаша мегӯяд мефурӯшем бо ҳамаи чизи лозимиш бо ҳамаи лавозимоташ.
нархи квартира мегӯяд 335,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мешавад. Духонага сеи мошина 47 квадрат сони азиз 335,000 сомон аст. Ай қатиқшон бо мақсад ки муомила мекунем. ин ами рақамҳои мегафони соҳибшуна. Дар куҷои гипразима занг занем, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва дӯстони азиз, мақсад ки кадоме ки дар ҳамин навор агар хонаи маъқулиша ки наёфта бошад, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира ки дар кор аст, фақат нависед ҳамун маълумотша. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки аз фурӯшондаҳо ҷудо кунем. шумо ҳам дастгир кунед, лайкҳоро аз навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар 10 микрорайон сони азиз. Мақсад ки назди Гулҷаҳон, кафе Гулҷаҳона базаи павилон. Духонага квартира дӯстони азиз дар сеюм мушоина қарор дорад 41 квадрати метр. Ремонт шамхай бад нест, барои зиндагитон мешад дӯстони азиз. Обши мега духонагара мега сехонага кардагем дар сеюм мушоина дӯстони азиз. Дута мегад балкони калон дорад. Шаҳри Кӯлоб 10 микрорайон дӯстони азиз, назди Гулҷаҳон кафе дӯстони азиз, базаи павилон да. Нархи квартира ҳамагӣ 245,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила дорад. Оиди ҳамин квартира дар шаҳри Кӯлоб буда шумо агар маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам, ина рақамҳои мегафони соҳибшуни ахираш 95 занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад, фақат одамони харидор. ба хотири ҳамин меҳнатҳои мо дӯстони азиз, як лайкира худи ҳозир занем, ҳамин лайка занем ва навора дар дигар сайтотон падлисаш кунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғон-Тепа. яъне ки тетсадаи лаби роҳдаи рӯпарӯи масҷиди Кривой. дӯстони азиз, сехонага квартира аст ки дар чорум мушоина қарор дорад 72 квадрати метр ки бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ремонт. балкониш силини раҳсини масҷид нигоҳ мекунад дӯстони азиз. кришаш мегӯяд ремонт кардага, мегӯяд намечакад ва нархи квартира мегӯяд 385,000 сомон аст, боз муомила дорад. 385 муомила дорад дӯстони азиз, рӯпарӯи масҷиди Кривой, лаби роҳда, балкон мегӯяд тарафи масҷид мегӯяд нигоҳ мекунад. оиди ҳамин квартира дӯстони азиз, шумо ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмида, рақамошон аст мегафон, занг занем, чӣ саволе дорем ба шумо маша фаҳмода метиҳам. хоб шумо дастгиритонро фаромӯш накунед, дӯстони азиз, лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар сеюм микрорайон дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар шашум мушоина қарор дорад 43 квадрати метр. дӯстони азиз, ремонт мегӯяд нав кардага аст, ҳама чизи зиндагӣ мегӯяд дорад, кухни, гарнитур, обшин дигар чиё лозимиша бо худтон ба дилтон чӣ мекунем. хоб нархи квартира мегӯяд 260,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила ва саодои хубам дорад. дар комментария бисёр бародарон хоҳиш карданд ки аз территорияи Турсунзода ягон квартираи нави замонавӣ шавад, ина баъри шумо нархи арзон дар шашум мошина дӯстони азиз, мақсад ки балкон мегӯяд ремонт кардагӣ дорад. дӯстони азиз, оиди квартира шумо агар маълумотҳои зиёдӣ хоҳед агар фақат занг занед ва шумо маша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки временкаош рехтагӣ аст, қариб ки уже бардоштагӣ. хоб замин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Гулбоғ мегӯяд дӯстони азиз, аз роҳи калон мегӯяд 700 метр мегӯяд дуртар аст дӯстони азиз. хоб гирдванашда одамо зиндагӣ доранд. 5 сотиқ замин маҳсул дорад ки гирдванаш фундаментош қатъи дӯстони азиз рехтагӣ аст, дариҷа обам дорад. нархаш мегӯяд 55,000 сомонӣ аст мегӯяд, агар харидори аниқ бошад, мақсад ки муомила мешавад, боз як камаз дигар санг шебе мегӯяд, қатъиш мегӯяд тӯҳфа дӯстони азиз. оиди ҳамин хона дӯстони азиз, шумо ягон маълумотҳои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан, марамат занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва харидори аниқда бо конкретна муомила дорад. марамат метавонед занг занед, маълумотша гирем ва касе ки хона, замин, мошин дорад барои рекама кардан, марамат рекама мекунем. ин буд дӯстони азиз навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.